салому алейкум ёру дӯстон, муҳтарам ҳамводари канал. ҳозир бозӣ байни дастаи Камсамол ва Сироғи Роғ бозӣ рафта истодааст. ҳисоби бозӣ 1-1 аст дӯстон. бозӣ дар майдончаи варзиши Сомониён гузашта истодааст. ҳозир гап каме ҳам бошад, бигзор 1 дақиқа бошад, барои шумо навор мегирем, то ин ки шумо низ аз ҳисоби бозӣ хабардор бошед. круге гаштадем дар миру. баъдин бозӣ кардем. бахшиш мепурсам ки ҳисоби офтоб чашмам базад надидам телефона. ҳозир гола пропускат кардем навораша, каме болоро нигоҳ кардем. бахшиши зиёд мепурсам аз мухлисони дастаи Сироғ ки ҳами голи зебои шуморо дар навори мо наафтед дӯстон. ҳисоби бозӣ 2-1 шудааст. бар фоидаи дастаи Сироғ аст. ҳисоби бозӣ 3-1. табрик мегӯям аввалин бозии Сироғ ҳақиқӣ бо ҳамроҳи дасти Камсамол, майдончаи Камсамол бозӣ кардан. ҳисоби бозӣ 3-1 шуда дӯстон. ай дастгирӣ мекунед, боқӣ сарбаланду хонобод бошед.